ассалому алайкум падарону модарон ва бародарону хоҳарони меҳрубон, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз дар бораи осебдидагони сокини деҳоти Сурхоби ноҳияи Фархор барои шумо каме ҳамбошад маълумот медиҳам ва навор ҳам аз он ҷо аст. Барои хато нафаҳмидани шумо мо ҳамаашро пурратар мефаҳмонем. Хуш дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо огоҳед, шаби 16 майи соли 2018 баъд аз борони сел хонаи даҳҳо сокини деҳаи Сурхоби ноҳияи Фархор зарари ҷиддӣ диданд. Канали ҳамнаво низ тасмим гирифт ки дар доираи тавоноии худ ва аз барои дарёфти ризогии Худованди мутаол кӯмаке ба сокинони деҳаи Сурхоб дошта бошад. Наворе ки дӯстони гиромӣ барои шумо таҳия шудааст аз рафти тақсими кӯмак мебошад. албатта ҳадаф аз нишон додани кӯмак, худнишондиҳӣ ва ё миннат нест, балки ба ёд овардани он аст ки дар шахсони тавонманд метавонанд ки садақа ва фитри рӯзаи худро дар ин моҳи мубораки Рамазон ба мардуми осебдида бубахшанд. беҳтарин шакли садақа он аст ки дасти рост диҳаду дасти чап надонад. аммо ҳадафи канали ҳамнаво дар он аст ки дигаронро ба чунин кори хайр даъват намоем. мардум дар баробари гӯш кардани насиҳат кори хайрро дидан мехоҳанд, то ин ки онҳо ҳам чунин амалро анҷом диҳанд. умедворам ки таҳияи навори тақсимоти садақаи канали ҳамнаворо нодуруст фикр намекунед. аз дӯстони гиромӣ ки имкони молӣ доранд хоҳиш мекунам ки ҳадди аққал масрафи як ифторе ки бо дӯстон дар ошхонаву ресторанҳо баргузор мекунед ба сокинони деҳаи Сурхоби ноҳияи Фархор ирсол кунед, то баракати рӯзаи гирифтаамон боз ҳам биафзояд. дӯстони гиромӣ хоҳиш мекунам ки наворро бо диққат тамошо кунед. мегзарем ба қисми видео. اینجا همون مکانی سیلزده در ناحیه فرخور در دهه سرخوب خیلی دهشت شده است. خودتون بینید.
خوشبینندگان عزیز، این بود یک نوار دیگر به پایان رسید. از شما احترامانه خواهش میکنم که کدامی که در ناحیه فرخار هستند و امکان مالی دارند بر آسیب دیدگان ساکنان دهه سرخاب ناحیه فرخار یک بالشت یا اینکه یک روپوشک باشد یا اینکه چیزی که از دستتون می آید، آنها عین حال محتاج یاردم ما هستند و دعاگو باشیم که خداوند متعال وطن و ملتمان را از تمام بلا و آفت‌ها نگه دارد. باقی در پناه خداوند باشیم.